РАСМАН муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабуки UFC шашум рақами рейтинг Мавсар Евлоев бо рекорди 18-0 зидди нуҳум рақами рейтинг Алҷамин Стерлинг бо рекорди 24-4 рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 310. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. шаби гузашта турнири UFC Fight Night дар Париж баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангори вазни сабук Ренато Мойкано ва Бенуа Сен-Дени вохӯрданд. Дар якум раунди ин муҳориба Ренато Мойкано ба Бенуа Сен-Дени чунон зарари калон расонд ки ҳардуи чашмони Бенуа қариб ки маҳкам шуданд ва табибони UFC ӯро ба сеюм раунд баромадан нагузоштанд. Ҳамин гуна Мойкано бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Ҳамчунин дар ин турнир яке аз беҳтарин нокаутҳои сол сабмишени аҷиб ва ғалабаҳои дурахшон буданд ва шумо шакли пурраи ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канал дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра гуфт ки барои чӣ реванш бо Майкл Чендлерро қабул кард. Биёед суханҳои ду Бронксро гӯш мекунем. менеҷерҳое ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд медонанд ки ман чӣ мехоҳам. онҳо ба назди ман бо муҳориба зидди Майкл Чендлер омаданд ки ғалаба дар ин муҳориба маро ба камарбанд наздик мекунад. акнун ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар ин муҳориба аст. Чендлер ҷангвари олиҷаноб аст ва арзандаи эҳтиром аст. ӯ медонад ки чӣ гуна сахт ман ӯро эҳтиром мекунам. лекин ин муҳорибаи хеле ҷолиб мешавад, гуфтааст Оливейра. бояд гуфт ки дар якум муҳориба Чарлз Оливейра бо тариқи нокаути техникӣ пирӯз шуда буд ва ҳамон муҳориба барои камарбанд буд. акнун бошад онҳо реванш барои довталаб шудан мегузаронанд ва муҳорибаи онҳо рӯзи 17 ноябр дар турнири UFC 309 мегузарад. чемпиони пешинаи UFC Хабиб Нурмагомедов расман эълон карда гуфт ки ба Ислам Махачев саҳна ва рақиб доданд ва рӯзҳои наздик муҳорибаи онҳоро таъин мекунанд. дар ин ҷо доимо визовҳо ва довталабони нав пайдо мешаванд. ин варзиш хеле зуд калон шуда истодааст ва бисёр ҷавонҳои нав омада истоданд. рақибони хуб барои Ислам доимо пайдо мешаванд. Ислам на танҳо чемпион аст, ҳозир ӯ якум рақами паунд аст, беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн. UFC ба мо муҳориба дар моҳи январ пешниҳод кард ва мо онро қабул кардем. рӯзҳои хеле наздик UFC расман эълон мекунанд ки ин муҳориба дар куҷо ва зидди кӣ мегузарад. худи ман анонс намекунам, аммо гуфта метавонам ки ҳамаи таваҷҷӯҳи мо дар моҳи январ аст, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Ислам Махачев Арманд Сарукян мешавад ва муҳорибаи онҳо моҳи январ дар турнири UFC 311 баргузор гардида метавонад. акнун бошад интизори анонси расмӣ аз ҷониби UFC мешавем. ба фикри худи шумо дӯстон, реванши онҳо чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом мерасад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.